салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Шумо ҳайрон нашавед ки иҷа гиҷоя, иҷа балниса нест ва дигар ҷойҳо нест. имрӯз барнома ҷолиб мешавад ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки бисёре аз фардо пурсиданд ки ҳами шумо дар ёд дорен филми Зани муҳоҷир зиёда аз 1 сол шуд ки мо сёмка карда будем, якум, дуюм серияша ва сеюмш мондагӣ буд. Ба ҳамин хотир имрӯз пеши як бародаре омадем ки филми Зани муҳоҷира ҳамин нафар сёмка кардагиай. ба бисёриҳо маълум аст, ки бисёриҳо маълум нест. Видеоро то ахира тамошо кунед, дар шумо дақиқ мешава ва дигар ҳамин фикр мекунем ки ин барнома як барномаи ҷолибе мешава. Ман намегӯм барои ҳама, лекин барои бисёре аз нафарҳо, барои он нафарҳое ки савдо доранд, барои он нафар ки дар бозорҳо ҳастанд, интернет магазин доранд, мошин фурӯш, умуман тамоми сайтҳое ки ҳоли социални сети шудагиа дар шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне интернет шудагиа, ин барнома дар ана мо ҷолибтар мешава. Ин бародар мо ном дорад, ҳоз мерем, ин ҳамҷа файро кардагиа, ин алҳамдулиллоҳ медроем. Точно ма адрес хати омадагиам, кабинети 517. Як ҷоя медроем ку барномаро то ахирша тамошо кунед, иншааллоҳ хуби хуб мешава. Ва мнениётона ку дар зери комментария ҳатман бинависен. Барои дастгириётон ма бисёр миннатдор ҳастам. Комментария менависен, лайк мемонен, ё ки мисол суханои хуб менависен, бисёр миннатдор ҳастам. Ва аз суханои ноҷотонам ҳазор раҳмат мегӯм, баъзан ҳолат камутиҳои хидмат аз ҳамин комментария мегирам. Хай гапа бисёр намекунем, медроем иншааллоҳ ки ба ҳамагон нишон метиҳем. рафтем. Фарруҳҷон, ассалому алайкум. Биё ака биё. Салому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед. Саломатиё хуб. Созӣ кора хубай. Ина бародаро наворбардори филми Зани муҳоҷир, ана ин бародармон Фаррухи Ашурзода. Ина шумо пурсида биден, иншааллоҳ агар ки худо хоста бошад сеюмшам ана ин бародар наворша мекунад. Тинҷа ака чӣ балои дорӣ? Гуфтум ака як бародар тавсият ин студията ин машааллоҳ беҳтарин кардӣ ку чанд студия чанд ҷои дигар барои ака пешравӣ накунӣ намешава. Марамат бигзарен шумо не аввал як биё кунӣ, як бинем ку ба мешинем иншааллоҳ. Не ки Фарруҳҷон дар ҳақиқат навигарӣ кардӣ. Иҷа барои чӣ боша? Ака Абдулҷон биши ба ҳазур биши. Ина иҷа алҳамдулиллоҳ, ина бисмилла гуфта мешинем, нигаҳ кун бародаро ки ҳар як наворе ки ҳар як блогери тоҷик мекунад, ура на ин ки тоҷико тамоми мисол форси забонҳо тамошо мекунад. Ба мисли ҳамин саҳна ку 6 7 даже 8 дора. Барои чӣ ира кардесай бародармон Фарруҳҷон ки мо медонем ки блогерҳои тоҷика наворошона на ин ки фақат тоҷико тамоми форси забонҳо тамошо мекунанд. Ба ин хотир ин бародарам мақсадаш ҳамияе ки наворо качественӣ биёя ва ҷои хубда биёя ва ҳамин дар ҳамин самти худаш як пешравие кунад ки тамоми он нафарҳое ки ғайри тоҷик тамошо бикунанд бигӯянд ки ана тоҷикҳоя машааллоҳ беҳтарин качес фақати сёмка кардесиянд, навор кардесиянд. Ба ҳамин хотир тамошо кунед то ахира. Оли чанд саҳнаи дига ҳастай, иҷа фақат барои як нафар навор мекунад ки мешина масалан мега ки имрӯз фалон беҳмадон анахи алҳамдулиллоҳ машааллоҳ нигаҳ кунед саҳнара нуран ало нура ёхи беҳтарина. Ина мерем дига саҳнаша нишон метиҳем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ана ин боша барои 3-4 нафар. вақте ки ягон меҳмон мебиёя, мисол мехоҳем ки меоед ягон ҷои хуб да сёмка бикунем, ина иҷа мешинем барномаҳои хубу ҷолиба барои 3-4 нафар метавонед ки шумо навор бигирен дар сайтҳои худтон партоед. инҷа бародарон на ин ки блогеро, балки тамоми нафарҳо чӣ хеле ки шумо дар барномаи гузаштагӣ дида будем, дар масъалаи тендер мо иҷа шиштем 2 нафар суҳбат кардем. Шумо ҳам инчунин метавонед ки дарсҳо бигзарен, ё ки дар масъалаи савдо боша фарқ надора, мошин бизнеса дигар, ё ки валбереса, ё дарсдиҳия, меоен 3-4 нафар ҳамҷа мешинен, ҳам ҷиҳати звук қати овоз қати шуморо тоза мегира, ҳам ҷиҳати навор қати мегира, дар каналтон мепартоен, иншааллоҳ ки беҳтарин сифат мешава. ана иҷа бародаро барои фотосессия он нафарҳое ки савдогар ҳастанд, масалан валберес доранд, азон доранд, яндекс маркет доранд, мехоҳанд ки либосошона ё ки туфлиҳо ҳамун маводе ки дар ҳамҷа мефурӯшанд метавонанд ки биёянд дар ҳамиҷа Фарруҳҷон фотосессия мекунад, чиста моли худшона дар дастшон метиҳад, дар ҳамун магазиношон мегузоранд. Ва инчунин иҷа якта нест, ма барои чӣ ира нишон додам, ин аласми сиёҳ нест, ҳам сафед мешава, ҳам сиёҳ мешава, ҳам сери мешава. чӣ ранге ки шумо да маъқулай ҳамун ранг барои шумо Фарруҳҷон мекунад метиҳад. ана иҷара чӣ хеле шумо мебинед тамоми киноҳое ки ҳастанд ку филмҳои наворда мегиранд ку бисёр ҷош дар ана хеле ҷо фақат наворда мегиранд, фақат пуша алиш мекунанд. ина нигаҳ кунед, агар бовар накунед, ина пушти мара дидестен, ина нигаҳ ка ина диди чӣ хел алиши, ина бо нигаҳ ина диди бо алиши чӣ қадарак мефурад ки дар Франкфурт мони ина нигаҳ кун, мефурад дар Дубай мони ина дар Дубай мефурад дар намедонам дар қаторкӯҳои ватан ина дидена
ҳар қадаре ки мехоҳем ку ҳар чизе ки шумо мехоҳед иншаалло Фарозҷон барои шумо карда метиҳад навори шуморо хубу босифат. Алаки ман чанд саҳнаро барои шумо нишон додум, лекин баъзе чизҳое ҳастанд ки ман иҷа дидистам, лекин намефаҳмам чие. Ура ай Фарозҷон худаш мепурсем. Фарозҷон, я иҷа биё. Бародари ширинам инами чие ман нафаҳмидам ку як барои хуб акай Абдуллоҷон иҷа ҷои сабти овоз мешава. чӣ гуна мақсад метавонанд ки дар иҷа ягон кино кардани бошанд ё киношона дубляж кунанд ё ки ягон барномаашона дубляж кунанд, метавонанд ки ягон ролике ки сабт мекунанд дар берун меоянд дар иҷа мақсад овозшона запис мекунанд. Нашид метавонанд запис кунанд. ҳар чие ки ба ҳамин сабти овоз дахл дорад и кабин мегӯянд, ин ҳам дурунда ки яъне ки овози берунара намедорад. фаҳмо беҳтарин будай. Ба як чи дигааш ана уш чӣ маъне дорад ӯ доскаи сафед? ӯ досга ака Абдуллоҷон хеле ки шумо диден надиден, як бародармон дар бораи тендер гап мезанад. Медонам хабар инҷо. ӯ яъне ки дар ҳамун шахсоне ки дарс мегзаранд уҷа менависанд, мисол ҳар чие ки ҳастад тариқи ҳамун хеле нависта нишон медиҳанд ки чикор кардан. Фаҳмидам. Агар ӯ нафарҳое ки фарқ надорад дар тендера дар вал бираса аз он тамоми намуда меоя ҳаминҷа наворш мегирӣ ва нишон медиҳад. Бале метавонанд ки биёянд дар иҷа дарс бигзаранд, мо сабт мекунем дарсошона мисол дар интернет сайтошон партояд. Бале машаалло беҳтарин. Хайра бародарҷон шумо диден бародару ховаро дар масъалаи ҳамин ман гуфтум ку аввали наворда ки ба бисёриё ин чиз муҳим аст, чизи качествени хуб аст. Ба ҳамин хотир муроҷиат кунед. Фарозҷон дар хизмат ҳастай. Чӣ хеле ки дар боло гуфта будум филми Зани муҳоҷирам бисёр филмҳое ҳастанд ки ба навор гирифтагӣ аст, барои шумо хизмат мекунад. Муроҷиат кунед иншаалло бародари тоҷики худмона худохоҳ бо дили пур биёен записатсия кунем, биёен кӯракона буд мекуна чизи ба сифата як аз тамошо куна ку бо дига ҳаёхӣ. дар охир шуморо ба худо месупорам иншаалло бо ягон чизе ки боша иншаалло ягон камути боша мо маъзарат мепурсем. ҳар чизе ки мехоҳед дар зери комментария нависед, комментариёро як як хонда барои шумо ҷавоб медем. Салому алайкум.